Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ба якчанд саволҳо ҷавоб мегӯем. Мегӯянд: Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародар, як савол ҷавоб мегуфтед, зарур аст бисёр. Бисёриҳо мегӯянд, то ҳаҷ рафтан як камбизоата ёрдам кунӣ, ҳаҷут қабул мешавад. Ҳаминро ҷавоб гӯед. Бисёр одамҳо барои ҳамин гап баҳс мекунанд. Ман мегӯям, намешавад, вайҳо мегӯям, мешавад. Бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Алҳамдулиллаҳ вассалоту вассаламу ала расулиллаҳ ва ала олиҳи ва асҳобиҳи ва ман валаҳ. Аммо баъд, инсон рӯзи қиёмат барои иҷро накардани фарзҳо дар пешгоҳи Парвардигор ҷавоб медиҳад. Касе агар закот намедиҳад, ин гуноҳи кабира аст, дар пешгоҳи Аллоҳ таоло ҷавоб медиҳад. Лекин ғайри закот дигар садақаҳои нофила, ӯ нофила аст, мустаҳаб аст. Касе ки хайр мекунад, савоб меравад. Касе ки хайр намекунад, модоме ки закотро додааст, гунаҳкор намешавад. Кадом инсоне ки барои ӯ ҳаҷ фарз шуда бошад, ӯ бояд ҳаҷ равад. Бале, агар закоташро бояд дар вақташ диҳад, он масъалаи закот алоҳида аст. Лекин ин хел гап нодуруст аст, ки агар вай ба ҳамсояҳо, ба ёру дӯстҳо хайр кунад, баъд равад. Ҳаҷ ки фарз шуд, бояд ҳаҷро иҷро кунад. Ҳазрати Умар радиаллоҳу анҳу ба амирҳои шаҳру ноҳияҳо мактуб карданд, ки бубинед, кадом инсонҳое ки дар шаҳру ноҳияҳотон қарор доранд, қудрати ҳаҷ рафтан доранд ва ҳаҷ намераванд, идрибу алайҳимул ҷизя ма ҳум бимуслимина ма ҳум бимуслимин. Гуфтанд, аз онҳо ҷизя гиред. Гуфтанд, ҷизя аслаш аз кофирҳо гирифта мешавад. Онҳо мусулмон нестанд, онҳо мусулмон нестанд. Ҳазрати Умар сахт мегирифтанд. Мақсад, ба ҳаҷ равед, модоме ки имконият доред, равед ва ин баҳонаҳоро паси сар кунед. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ранг кардани мӯй дуруст мебошад? Ранг кардани мӯй дуруст аст, ба шарте ки сиёҳ набошад. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, мӯи ин мӯи сафедро ранг кунед. Падари ҳазрати Абубакр мӯйҳою ришҳош сафед буд. Вақте ки ислом қабул карду ба назди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам омад, гуфтанд, ки мӯи сафедро, сару рӯяшро, мақсад, мӯйҳояшро ранг кунеду ва ҷаннибуҳу савад, аз ранги сиёҳ дур истед. Гуфтам, ранги сиёҳ дуруст нест. Ду бор шуд менависам, дар саволам ҷавоб намегирам. Ман дар ғариб дар як фирма кор мекунам. Шефамон биёяд, ҷанг ё ҳақорат кунад, бригадирамон мегӯяд, бобои эшон омад, дуову фотиҳа кард, рафт. Гунаҳкор намешавад ба ҳамин гапаш? Ҳамин саволо бисёр додаанд воқеан. Яъне як роҳбари рус, як кофир меомадааст, мусулмонҳои ҳақорат мекунад дар ҷои кор, меравад, баъд бригадири тоҷик мегӯяд, ки бобои эшон омад, дуои фотиҳа дод, рафт. Ин гунаҳкор мешавад. Ин аввалаш ин ки бобои эшон нест, дуввумаш ин ки ҳақорати ӯро ба дуо, ки ибодат аст, аддуо ҳува алибода, дуо ибодат аст, ба дуо ташбеҳ кардан ин хатари азим дорад. Медонем, ки мақсад ғолибан барои хандондани дигарҳо мегӯяд, лекин амал нодуруст аст, гуноҳи кабира аст, эҳтимоли кофир шуданаш ҳаст. Ба ин гап нагӯед. Ин хел шӯхиҳои дар динро дар шӯхиҳо омехта накунед. Шӯхӣ ҳам кардед, шӯхӣ бо рост бошад. Шӯхӣ ҳам, агар ба шӯхиҳои Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам тааммул кунем, бо назари ибрат нигоҳ кунем, шӯхиҳои Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бо кӯдакон, бо занҳо, бо шахсони заиф шӯхӣ мекарданд ба хотири қалби онҳоро гарм кардан, таслия додан. Аммо ҳеҷ гоҳ бо ҳазрати Абубакр ё бо ҳазрати Умар шӯхӣ накарданд. Агарчи ҳазрати Умар 13 сол аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хурд буданд, ҳазрати Абубакр 2 сол хурд буданд, лекин инҳо шахсиятҳои бузург буданд, бо инҳо шӯхӣ накарданд. Хоб, акаҷон, дар Мадина мадраса чӣ тавр дохил мешаванд? Чанд солро қабул мекунанд? Акаҷон, мефаҳмондед, ҳам мехоҳем дар мадраса дохил шавем. Ба тариқи онлайн ба Донишгоҳи Олии Исломии Мадинаи Мунаввара мактубҳои худ ва ҳуҷҷатҳои худро месупоред, иншоаллоҳ ки қабул мешавед. Ҷазакаллоҳу хайран. Бародар, як савол: дар намози ҷамоат қомат мегӯянд, қатъи салоҳ, қомати салоҳ ё қомати салот гӯем, кадомиш дуруст аст? Қад қомати салату, агар ду қад қомати салату ба ҳамдигар пайваст карданӣ бошед, қад қомати салату дуруст аст. Агар истоданӣ бошед, қад қомати салаҳ гуфта мешавад. Яъне ин охири калимаи салот те дорад. Агар сукун карданӣ бошед, ҳе қироат мекунед. Агар пайваст мекарда бошед, те қироат карда мешавад. Яъне ҳар душам дуруст аст. Салат ҳам дуруст аст, салаҳ ҳам дуруст аст. Хоб, бисёр мехостам бар саволи ман ҷавоб диҳӣ. Шахсе ки гуфти мардум нармода, яъне ҳам ҷинси мардона ва ҳам занона дорад, аз дунё гузарад, ки ӯро ғусл медорад? Мард ғусл медорад ё зан? Илтимос, ҷавоби саволимо интизорам. Ин шахс дар истилоҳи шариат хунсо номида мешавад. Шахсе ки ҳам узвҳои мардона дорад ва ҳам узвҳои занона. Аслан Аллоҳ таоло инсонҳоро ду хел офаридааст: мард ва зан. Сеюм ҷинс нест. Бинобар ин ҳар як шахсе ки дар назари мо хунсо метовад, ӯ ё мард аст ё зан. Бинобар ин духтурҳо, табибҳо ӯро мушаххас мекунанд. Аъзое ки изофагӣ ҳаст, онро ҷарроҳӣ карданаш дуруст аст, бурида партофтанаш дуруст аст. Масалан, аввал пешоб аз узви мардонагӣ омад, ин мард аст. Аз занона омад, зан аст. Ҳамин хел қонуну қоидаҳои худро дорад, ки ба воситаи ҳамин марду занро ҷудо мекунад. Алалхусус дар замонаи мо тараққиёти илми тиб шудааст ва аъзоҳои дохилии марду занро ҳам месанҷанду хулоса мебаранд, ки мард аст ё зан. Баъд иҷозат аст, ки аъзоҳои изофагиро буранд. Фақат дар китобҳо хунасҳои мушкил ҳаст. Хунсҳои мушкил шахсе ки на мард буданашро муайян карда метавонанд, на зан буданашро. Дар ин сурат агар вафот кунад, барои ӯ таяммум кунонида мешавад. Ӯро касе намешӯяд, на мард мешӯяд, на зан. Таяммум кунонида мешавад ва ҳамин гуна дафн карда мешавад. Ва инчунин шавҳарам намекунад, хонадорам намешавад, то модоме ки ишколи ӯ аз байн равад. Яъне таҳқиқ карда шавад, ки ин мард аст ё зан. Агар мард бошад, баъд зан ба занӣ мегирад, агар зан бошад, ба шавҳар дода мешавад. Аллоҳу аълам. Хоб, бародар, агар кал бошад чӣ? Мисол мӯҳ дора, гиреҳ мезанад сарашро. Одамони калро чӣ гуна ноком мекарда бошад Иблис? Узри зиёд агар зиёдаравӣ карда бошам. Ина дар зери ҳадиси ки имом Бухорӣ ва Муслим ривоят карданд, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки вақте ки инсон хоб мекунад, шайтон омада бар қафои сараш се банд мебандад. Ин шарт нест, ки инсон мӯй дорад ё мӯй надорад. Ин мисолҳои маънавӣ ҳаст. Яъне шайтон омада бар пушти инсон се банд мебанданд, то вақто ки инсон саҳар хесту зикри Аллоҳ кард, як банд кушода мешавад, таҳорат кард, як банди дигар кушода мешавад, намоз хонд, як банди дигар кушода мешавад. Он рӯз бардам ва бо ғайрат аз хоб мехезад. Агар ҳамин корҳоро накунад, як инсони тамбалу ва бо як нафси табиати хира бедор мешавад. Дар зери ҳамин ҳадис ҳамин саволро навиштиянд. Мақсад, агар мӯ надошта бошадам, ҳамин гуна шайтон бар пушти сараш се банде мебинад, шарт мебандад. Шарт нест, ки мӯ дошта бошад. Хоб, салому алайкум. Ман як савол доштам. Ҷоиз аст, ки бо як зани насронӣ як мусалмон никоҳи мусалмонӣ кунад, аммо ин зан аз Аврупо мебошад, намехоҳад дини исломро қабул кунад? Ва алайкум салом. Агар зан насронӣ бошад, иҷозат аст, ки шахси мусалмон ӯро хонадор шавад. Шарт нест, ки ӯ ислом қабул кунад. Яъне насронӣ ва яҳудиятро Аллоҳ таоло дар сураи Моида сароҳатан иҷозат додааст. Фақат ҳамон шартҳое, ки дар духтарҳои мусулмонҳо аст, дар онҳо ҳам бошад. Духтари мусулмон агар зинокор бошад, намешавад гирифта. Ҳамин гуна насронӣ ҳам, яъне муҳсана бошад, аз зино пок бошад, гирифтанаш дуруст аст. Баъд Вақте ки шумо зиндагӣ мекунед, ахлоқи шуморо мебинад, ибодати шуморо мебинад, оҳиста дар тӯли зиндагӣ шумо сабаб мешавед, ки ӯ ислом қабул кунад. Агар ислом қабул накунад ҳам никоҳи шумо дуруст аст. Салом алайкум ҳазрат, мо тоҷик бачаҳо дар Южный Корея кор мекунем. Гӯшт роӣ мекунанд ба мо, дар ҳамон гӯштҳо печат доранд, ба форсӣ ҳалол навиштагӣ ҳастанд ва навиштагӣ ҳаст ал-исломия. Ҷавоб мегардонидед. Ва алайкум ассалом. Дар баъзе кишварҳо, дар кишварҳои Аврупо баъзе мутахассисҳо ва баъзе шахсиятҳоро пурсон шудем, ки воқеан ҳалоле ки менависанд дурӯғ нест, ҳалол аст ва ҳамон муҳрҳои ҳалол аз назди баъзе гӯем ҷамоатҳои исломӣ дар ҳамон шаҳрҳо тасдиқ шудааст. Яъне омада ҳамон корхонае ки гӯшт забҳ мекунад, омада санҷида ҳастанд ва баъди санҷидан ба онҳо иҷозат доданд, ки бо номи ҳалол, яъне ки забҳ кунед, ва тавсия доданд. Ҳамин гуна агар яъне марказҳои исломӣ бошад дар Корея ва ҳамин навъи муҳрҳое ки ҳалол дорад тасдиқ кунанд, ки бале, ҳамин аз назар гузаштааст, яъне метавонед аз ҳамин гӯштҳо хӯред, гуфта агар фатво диҳанд, тибқи фатвои онҳо амал карда мешавад. Лекин агар шубҳанок бошад, хуб аст, ки мақсад аз он қассобҳое ки боварӣ дореду тибқи шариат забҳ мекунанд, аз онҳо хӯрдан аз шакку шубҳа берун мебароед. Аллоҳу аълам. Хоб, домулло, эҳтиромона бори дигар хоҳиш дорам, ки дар масъалаи никоҳи зани уко, ако ё уко янга бо далелҳои саҳеҳ барнома кунед, барои он ки аз олимҳои дин ҷавобҳо гуногун аст. Интизорем, мардуми муҳоҷир. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Агар бародари шумо аз дунё гузашт, додари шумо аз дунё гузашт ва ҳамсараш аз идда баромад, 4 моҳу 10 рӯз идда нишаст, шумо метавонед янгаи худро хонадор шавед, ҳеҷ боке надорад. Ё талоқ дод, баъди гузаштани иддааш, баъди пок шудан, 3 маротиба ҳайз дида покӣ шуд, яъне шариат ҳаром накардааст хонадор шудани янгаро. Хеле миннатдор мешавем, ки ҳамин видео пешниҳод кунем, ки бояд мардак фаҳмад, худаш ҳам фарзанд дорад, хоҳар дорад, аммо ноҳурматӣ ба ғариб духтар мекунанд. Ҳамина мефаҳмед. Бале, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам вақте ки як марде омада гуфт, ки ё Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, барои ман иҷозат диҳед, ки ман зино кунам, ман ҳамаи исломро, фармудаҳои исломро иҷро мекунам ғайри зино. Баъд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам атардоҳу ли уммик, оё барои модарат розӣ мешавӣ, ки мардум бо модари ту зино кунанд? Гуфт не. Бо хоҳарат, бо духтарат розӣ мешавӣ? Гуфт не. Ҳамин гуна мардум ҳам розӣ намешаванд, гуфт. Яъне инсон бо ҳамроҳии дигар бародарон ва хоҳарони мусулмон чунон муомила кунад, ки худ мехоҳад, ки бо ҳамон муомила карда шавад. Шумо мехоҳед, ки нисбати хоҳари шумо, духтари шумо мардум беодобӣ кунанд, беҳурматӣ кунанд, алалхусус дар ғариб, ба ҷои дастгирӣ кардани як хоҳари мусалмон, ба ҷои масалан ҳимоя кардани хоҳари мусалмон, шумо омада хоҳари мусалмонро азият медиҳед, гуноҳи кабира аст. Парҳез кунед. Мегӯянд хонадор шудам бо як зан, сипас маълум гашт, ки ӯ бутпараст будааст. Оё никоҳи мо дуруст аст ё не? Никоҳи шумо нодуруст аст, барои он ки барои инсон, барои шахси мусалмон никоҳи бутпараст, бедин иҷозат нест. Инсон фақат 3 навъи занҳоро хонадор шуда метавонад: мусалмон, яҳудӣ ва насронӣ. Дигар навъи занҳоро бутпараст, бедин ё дигар тамоми анвои мушрикҳо ва кофирҳо никоҳаш нодуруст аст. Никоҳи шумо нодуруст аст. Шумо дигар духтари мусалмон ҷӯед. Валлоҳу аълам. Саллаллоҳу васаллам ала набийина Муҳаммад ва ала олиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин.